ман 5 сол пеш дар муҳоҷирати меҳнатӣ будам. уҷа кор кардам, ҳечи хеле фоидаю ҳечи даромади нағз нашуду. омадам иҷада пеш айхона сар кардам, пухтупази самбуса, қатъи ҳочам аввал кора сар кардам. баъда ин постепенно одамҳоро гирифтам, коргароро гирифтам. ай ахбори телевизор шунидам ки ҳамин хел программа ҳастанд, ки баъд муроҷиат кардаму манда ҳамин духовкаро ёрдам кардам. ҳамин духовка манда бисёр хизмат кард. бисёр мардуми мо равғанӣ намехӯранд. иҷада пирашкии духовка мепазам, самбуса мепазам, кулча, нон, пирожне, ҳама чи бисёртар ҳамин духовкада мепазам. ман нақша дорам ки як цехи калонтар бисозаму уҷа коргарои бисёртар бигираму ҳамо бизнеса расшират кунам. ба аёим бисёр ташаккури зиёд мегӯям, ки ҳамин духовкаро ба ман доданд ва бо ҳамин духовка ман бисёр корҳои бисёр ба пеш бурдам ва 5 нафаре ки муҳтоҷи кор буданд ва онро гирифта соҳиби кор шуданд. қатъи ман ҳозир кор мекунам.